салом дӯстон, айни замон дар байни автовокзалу профсоюз қарор дорем. аз ин тараф профсоюз ва аз ин тараф бошад автовокзал. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошона иборат аст. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар 13 ошона ҷойгир аст. мана ҳамин подъезд мебошад. дар бино дута лифт аст. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 13 ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат аст. хона бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. ҳам варианти бо чизу чораш аст, ҳам варианти бе чизу чораш аст. дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ба сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шуруъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ дӯстони азиз, роҳрав, ҳоҷатхона бо ҳамон, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, байни автовокзал ва профсоюз. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, KFC, бозор ҳамаш дар наздикии хона ҳаст. худи хонаам чӣ хеле мебинед, бо таъмири бениҳоят зебо таъмин аст. ин ҳоҷатхона бо ҳамон системаи вентилятсия дорад. дӯстони азиз, фишори об баланд аст. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ин ошхона дӯстони азиз, дар хона 3 телевизор аст, 2 кондитсионер, ин меҳмонхона, ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. яке аз хубиҳои ин хона дар он мебошад ки тирезаҳояш дӯстони азиз раҳи калонро нигоҳ мекунад, тарафи KFC. худи биноам дар назди роҳи калон ҷойгир аст. тирезаҳошам раҳи калонро нигоҳ мекунад. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, хонаи бениҳоят хуб мебошад, дар доми хуб ҷойгир аст ва дар минтақаи беҳтарини шаҳри Душанбе, байни автовокзал ва профсоюз. нархаш 778 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. чӣ хеле ки қайд кардем дӯстони азиз, ин нарх бо ҳамаи чизу чорааш мебошад. бе чизу чорааш албатта ки нархи хона боз ҳам арзонтар мешавад. барои ҳамин марҳамат, фурсати беҳтаринро аз даст натиҳен. дар думи пайкар ҷойгир аст. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамаи 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дар охири навор боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. дар рӯ ба рӯи зинапоя лесница мана ҳамин як кладовка аст. дӯстони азиз, ин ҳам аз соҳиби хона мебошад ва баробари харидани ин хона шумо соҳиби мана ҳамин кладовка мешавед. дӯстони азиз, фикр мекунем бениҳоят чизи хуб аст. дар ин ҷо шумо метавонед ба ҳазор банкнотона монед ё ки дигар чизҳои лозимиятинро монед ва ин манзараи қафои бино мебошад. дӯстони азиз, марҳамат, чӣ хеле мебинед, мана ҳамин мактабҳо мебошад. дӯстони азиз, мактаби президентӣ ва дар ин ҷо боз садик аст. ҳамаш дар наздики бино аст. дӯстони азиз, минтақаи беҳтарин аст. фикр